Рӯзи шумо ба хайр, бинандагони арҷманд. Имрӯз ҷумъа 4 октябр аст ва шуморо ба дидани барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ даъват мекунем. Ин барномаро ҳамкорони мо дар Тоҷикистон ва Прага таҳия кардаанд. Ҳоло бо мавзӯъҳои асосӣ шинос шавед. Мақомдорони Русия аз Ғарб хостанд, ки таҳримҳои зидди Толибонро бекор карда, масъулияти барқарории Афғонистонро ба гардан гиранд. Иҷрои нақшаи даъват дар як рӯз сабаб чист? Мушкили муҳоҷирати корӣ ба Русия ё имтиёзҳо ба наваскарони хатлонӣ? Паноҳӣ додарам Ҳусейнҷон ба комиссариати ҳарбӣ рафта аризаи худро навиштам. Ҳусейнҷон аз ин кор хабардор шуд. Ӯ ҳам ба комиссариати ҳарбӣ рафта аризаи худро навишт. Ва дар Душанбе нахуст намоиши филми Ширин баргузор шуд. Моҷарои оилавӣ ё садамаи мошине, ки оғози садамаи зиндагии як хонавода шудааст. Имрӯз дар Москав дар пайи мулоқот бо сарпарасти Вазорати корҳои хориҷии ҳукумати Толибон Амирхон Муттақӣ, вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров аз Ғарб тақозо кард, ки таҳримҳои зидди ҳукумати Толибонро бекор карда, барои ба гуфтааш барқарории ин кишвар масъулиятро ба дӯш бигирад. Ба навиштаи хабаргузории Франс Пресс, дар муколамае, ки соле як бор барпо мешавад, дар баробари мақомоти Русия инчунин ҳамсояҳои Афғонистон аз Осиёи Марказӣ ва ҳам Ховари Миёна иштирок карданд. Маълум нест, аз Тоҷикистон касе ширкат кард ё на. Москав, ки ҳатто пеш аз сари қудрат дар Афғонистон баргаштани Толибон дар августи соли 2021 бо ин созмон иртибот барқарор кардааст, ҳоло бо маъмурияти амалкунандаи Кобул робитаҳои хуби сиёсӣ дорад. Амирхон Муттақӣ, вазири корҳои хориҷии Толибон, гуфт, дар хоки Афғонистон марказҳои террористии гурӯҳи Давлати Исломӣ вуҷуд надоранд ва ҷангҷӯёни он бо истифода аз марказҳояшон дар хориҷа вориди хоки ин кишвар мешаванд. Тоҷикистон бо Афғонистон қариб 1400 километр марзи муштарак дорад ва мақомот дар Душанбе ин сарҳадро ҳамеша чун манбаи убури гурӯҳҳои хатарзои террористӣ ва қочоқчиёни маводи мухаддир пурчолиш унвон кардааст. Дар вилояти Хатлон мақомот гузориш доданд, ки нақшаи даъват ба артиш дар ин минтақа пурра ва ҳамагӣ дар як рӯз иҷро шудааст. Онҳо эътироф мекунанд, ки чунин ҳолат бори аввал рух медиҳад. Бархе мегӯянд, мушкили муҳоҷирату кор дар Русия ва ҳам баъзе имтиёзҳое, ки барои дилгармии писарони ҷавон аз ҷониби мақомоти Хатлон фароҳам шуд, барои иҷрои нақшаи даъват ба артиш мусоидат кардааст. Хидмат дар артиш бо сабаби вуҷуди мушкилоти бадрафториву хушунат мавриди нигаронӣ ва интиқоди бисёр оилаҳо мебошад. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Вилояти Хатлон бори аввал дар 10 солаи ахир нақшаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбиро 100% иҷро кард. Ба муносибати ин дастовард дар маркази вилоят бо иштироки мақомот ва даъватшавандаҳо як чорабинии махсус баргузор гардид. Раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид таъкид кард, ки иҷрои нақша дар рӯзи аввал як дастоварди таърихӣ мебошад. Дар таърихи вилоят аввалин маротиба аст, ки дар рӯзҳои аввал нақшаи даъват ба пуррагӣ иҷро шавад. Айни замон вилояти Хатлон 210 ҳазор нафар захираи ҷавононро барои сафарбарӣ ба артиш дорад, ки аз ин шумора 200 ҳазори онҳо бо хоҳиши худ номнавис шудаанд. 3 ҳазор нафар аз номнависшудагон ба курсҳои ронандагӣ ҷалб шуда, шаҳодатнома гирифтаанд. Инчунин хатмкунандагони донишгоҳҳо имсол бевосита баъди хатм ба хизмати ҳарбӣ ҷалб шудаанд, на аз дохили донишгоҳҳо. Тасмим гирифтам, ки баъди хатми донишгоҳ бо хоҳиши худам ба Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда, сар баланда хизмати ватан модарро адо намуда, ба халқу ватани худ хизмат намоям. Ноҳияҳое, ки солҳои пеш бо мушкилоти зиёд нақшаи даъватро иҷро мекарданд, имсол дар рӯзи аввал аз иҷрои пурраи нақша хабар доданд. Вале бархе хонаводаҳо гуфтанд, ки ихроҷи фарзандони онҳо аз Русия ба иҷрои нақша таъсир гузоштааст. Баъзе ҷавонон дар суҳбатҳои хусусӣ иқрор мекунанд, ки пас аз ихроҷ аз Русия тасмим гирифтан ба ҷои пинҳон шудан ё фирор кардан ба хидмати ҳарбӣ раванд. Тасмим гирифтам, ки ба хизмат равам. Паноҳӣ додарам Ҳусейнҷон ба комиссариати ҳарбӣ рафта аризаи худро навиштам. Ҳусейнҷон аз ин кор хабардор шуд. Ӯ ҳам ба комиссариати ҳарбӣ рафта аризаи худро навишт. Мо бо ҳамроҳӣ додарам Ҳусейнҷон ба хизмати модар ватан рафта, сарбаландона хизмати модар ватан менамоем. Пас аз маросими кулчагазон ҳукумати вилояти Хатлон ҳамаи даъватшавандаҳоро ба қисмҳои ҳарбӣ гусел мекунанд. Бо вуҷуди он ки вилоят аз иҷрои пурраи нақшаи даъват хабар дод, баъзе ноҳияҳо ҳанӯз 100% нақшаи худро иҷро накардаанд. Мақомот умедворанд, ки шаҳру ноҳияҳои қафомонда пеш аз муҳлат нақшаи худро пурра иҷро хоҳанд кард. Ёдовар мешавем, ки ҳафтаи пеш дар як даъвати камназираш вазири дифои Тоҷикистон Шералӣ Мирзо аз комиссариятҳои ҳарбӣ хоста буд, ки ба ҳангоми даъват ба артиш даст ба қонуншиканӣ назананд. Манзур сарбозшикору маҷбурӣ ба артиш бурдани ҷавонон аст. Бисёр мухолифони хидмат аз меҳтарсолорӣ ё дидавшина ва хушунат интиқод мекунанд, ки сарбозон давоми 2 сол бо он дар артиш рӯбарӯ мешаванд. Бино ба омори расмӣ, дар муддати 3 соли ахир дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон беш аз 100 сарбоз ба ҳалокат расидааст ва на ҳамеша сабаби ин маргу мир фақат бемориҳо будааст. Радиои Озодӣ силсилаи навиштаҳои таърихнигори тоҷик Камолуддин Абдуллоевро дар китобе гирд овард ва онро дар шаҳри Прага чоп кард. Ин матлабҳо аз соли 2020 то 2024 дар гӯшаи блогистони Радиои Озодӣ ба забонҳои тоҷикӣ ва русӣ нашр шудааст. Омадани арабҳову ислом ба минтақа то рӯйдодҳои муҳими як асри охири тоҷиконро дар бар мегиранд. Ҳамкори мо Каюмарси Ато бо мо дар студия аст ва муҳтавои китобро аз ӯ мепурсем. Каюмарс, бифармоед. Салом ба шумо ва бинандаҳои азиз. Пеш аз ҳама номи китоб ин қиссаҳои пинҳони таърихи тоҷикон аст ва ҳамин ҳоло дар торнамо ё вебсайти Радиои Озодӣ барои ҳама дастрас аст. 100 сол бе Бухоро, Сталин, бунёдгузори Тоҷикистон, афсона ё воқеият, куштани Анвар Пошо, юруши Фузайл Махсум ва аз босмачиҳо то толибон аз мавзӯъҳои асосии китоб ҳастанд. Дар он розҳои ниҳон, шикастҳои тоҷикон, бархурди манфиатҳои на танҳо баъзе аз қудратҳои ҷаҳон, балки гурӯҳҳои дохилӣ низ бозтоб ёфтааст. Дар пешсухани китоб навиштаҳои Камолиддин Абдуллоев як нигоҳи нав, нигоҳи холӣ аз ҳама гуна пешдоварӣ ё баҳогузории идеологӣ тасвир шудааст. Яъне нависанда дар нигоштаҳои худ намегӯяд, ки чӣ чиз барояш писанд аст ё ки нописанд, балки мегӯяд, ки чӣ ҳодиса шуд, чаро шуд ва он чӣ ки шуд корро ба куҷо кашид. Ин китоб тавре ман дидам 224 саҳифа дорад ва иборат аз 4 бахш аст. Оё метавонед, Каюмарс, барои бинандаҳо мухтасар бигӯед, ки ин бахшҳо дар бораи чӣ қисса мекунанд? Бале, хиромон, дар қисми аввал қиссаҳои тоҷикистони соли 1924 ва баъди он баён шуда, бештар дар мавриди Садриддин Айнӣ, Абдураифи Фитрат, ҷадидҳои дигар ва Абулқосим Лоҳутӣ баҳс шудааст. Камолиддин Абдуллоев давраи шӯравии таърихи Тоҷикистонро як раванди пурҷӯшу хурӯши дигаргуниҳо, задухӯрдҳо, созишҳо ва зиддиятҳо номидааст. Бахши дуввум бошад бо мақолаи дар бораи Бухоро сар шуда, бо муносибати Ленину Сталин бо тоҷикон идома мекунад. Муаллиф мегӯяд, ки Сталин беш аз 70 сол боз аз байн рафтаву дар Тоҷикистон дигар ягон шаҳру колхоз, кӯча ё ҳатто хиёбоне ба номи ӯ намондааст, вале хотираи ӯ ҳанӯз зинда аст. Бинобар ин ӯ суол гузаштааст, ки оё метавон бо золим ва қурбонии ӯ дар як вақт ифтихор кард? Чаро гузаштаи шӯравӣ, ки эҳтимол Сталин дар он мақоми марказиро ишғол мекунад, тоҷиконро тарк намекунад? Бахши севум ин ҳамсояҳо ном дорад ва дар ин гӯша бештар матлабҳое ҷой гирифтанд, ки муносибат ва пайванди тоҷикону Тоҷикистонро бо Чин, Афғонистон ва кишварҳои дигари минтақа бозгӯ мекунад. Хотирае аз гуфтушуниди сулҳи Тоҷикистон дар баҳори соли 1994 ин бахши поёнии китоб аст. Муаллиф он замон дар Вашингтон буд ва шоҳид шудааст, ки чӣ гуна ҷаҳониён бори аввал дар бораи Тоҷикистон гап мезаданд. Вале ба гуфтаи худи муаллиф далели ҳарф задани онҳо бисёр ғамангез, яъне ҳамон ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон буд. Ташаккур ва бинандаҳои азиз, бори дигар ёдрас мешавем, ки китоби қиссаҳои пинҳони таърихи тоҷикон дар вебсайти Радиои Озодӣ дастрас аст. Метавонед онро бигиред, хонед ва назари худро бо мо дар миён гузоред. Ва бинандагони арҷманд, дар ин фурсати барнома порчае аз баҳси гапи озодро бо ҳам мебинем, ки ин ҳафта суҳбат дар он дар бораи ҳамла ба Саидмукаррам Абдулқодирзода, раиси Шӯрои уламои исломӣ ва ё муфтии Тоҷикистон аст. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод аз Амруллоҳи Низом ва як фаъоли маданӣ ва Иззатулло Дадабоев, муфаттиши собиқе дар Душанбе, ин суолҳоро дар миён гузошт, ки Чӣ сабаб ва киҳо метавонистанд ба як рӯҳонии баландмақоми тоҷик дар дохили масҷид ҳамла кунанд? Ба назари шумо ҳамлаи як ҷавон дар байни мардум, ҳамоне ки шумо ҳоло ишора кардед, ба як рӯҳонии баландмартаба дар Тоҷикистон мисли ҳамлаи як маргталаб ё фарди аз ҷон безор ва ё ифротӣ нест? Ин дар вобаста ба ин масъала чӣ мегӯед шумо? Мо агар ҳам марги марде ва ё ин ки фарде маргталаб дар он ҷо ҳузур медошт, ҳеҷ вақт пеш аз он ки таваҷҷӯҳи мардумро ба худаш ҷалб кунад ва хитоб ба раиси маркази исломӣ бигӯяд ки ман гӯшатро мебурам ва ё ин ки фалон мекунам ва ё ин ки ҳамла кунад, дарҳол вориди амал мешуд. Вақте ки сабту дигар фактҳоро чӣ ба рӯзноманигорон, чӣ ба ҳама пешниҳод намекунад мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ин шубҳаҳоро дар чӣ байни рӯзноманигорон, чӣ дар байни ҷомеаи шаҳрвандӣ, чӣ дар байни фаъолон, чӣ дар байни диндорон мебарад. Ва бинандагони гиромӣ, барномаи Гапи Озод рӯзи якшанбе 6 октябр дар вебсайти озодӣ.орг ва канали Озодӣ видео дар YouTube ва саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Фейсбук ва Инстаграм нашр мешавад. Соати нашр 13 ба вақти Душанбе ва 15 ба вақти Москва аст. Дар Душанбе нахуст намоиши филми кӯтоҳи коргардон Умедахон Турсунова бо номи Ширин барпо шуд. Ин аввалин филми сохтаи ин коргардони зан аст, ки дар студияи Тоҷикфилм бардошта шудааст. Ҳамкорам Абдуғанӣ Абдуваҳоб яке аз нахустин тамошобинони ин драмаи оилавӣ буд. Чунки ман намедонистам, ки ба ту ман мошин муҳим будааст. Ту фикр мекунӣ ҳамаш дар як рӯз шуд? Хаста шудам. Ин филми кӯтоҳ нахустин кори филмсози ҷавон Умеда Турсунова аст. Нахуст намоиши он, ки ба номи қаҳрамони асосиаш Ширин номгузорӣ шудааст, шоми 2 октябр дар шаҳри Душанбе баргузор гашт. Филмномаро худи Умеда навишта, наворгирии онро коргардонӣ кардааст. Синамо одамро хеле қавӣ мекунад. Хеле. Вақте вориди синамо шудам, хеле қавӣ шудам. Вақте ки коргардон мешавӣ, аввалин қадамҳоятро мемонӣ, мутаваҷҷеҳ мешӣ, ки туро мутаваҷҷеҳ мекунанд, ки ҷинс ё сину сол дар ин филм, дар коргардонӣ фарқияте надорад. Филми Ширин аз мушкили хонаводагии як ҷуфти ҷавон қисса мекунад. Ҳаёти орому осудаи як хонавода пас аз рӯйдоде ба зиндагии пурмоҷаро табдил меёбад. Ширин бо мошини шавҳараш Саид ба садама дучор ва сабаби оғози ҷангу ҷидол дар оила мешавад. Мошинро ба зиндагӣ ташбеҳ додааст. Садама хӯрдани зиндагиро бо садама хӯрдани мошин ташбеҳ додааст ва яъне ки хулосаи ин филм ҳам ҳамин аст, ки яъне ки зиндагӣ метавонад, ки пас аз садамаи на чандон даҳшатнок ҳам идома ёбад. Мушкили хонаводаҳои ҷавон, ки дар бештари маврид бо фурӯпошии оила анҷом меёбад, ҳамеша як мавзӯи доғ дар ҷомеаи Тоҷикистон аст. Ҳунармандони тоҷик мегӯянд, ин гуна мавзӯъҳо бояд бештар рӯи навор оварда шаванд. Ва доғи имрӯзаи оилаҳои ҷавонро, муносибатҳои хуштоману келин, падару писар, яъне ҳамаи инро мо бояд рӯи экран биёрем. Филми 20 дақиқаи Ширинро муассисаи давлатии Тоҷикфилм таҳия кардааст. Синамои тоҷик солҳост мавриди интиқод аст. Бархе мегӯянд, филмҳое ки солҳои ахир бардошта мешаванд, дар хури рӯз нестанд. Коргардонҳо баъзе аз ин танқидҳоро қабул доранд, аммо мегӯянд, дар ҳадди тавонашон филм таҳия мекунанд. Синамо дар Тоҷикистон алҳол асосан аз тарафи давлат сармоягузорӣ мешавад ва филмсозон онро нокофӣ медонанд. Бинандагони арҷманд, барнома бо ҳамин ба охир мерасад. Сипос, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои аз ин бештарро ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед. Ба радиои Озодӣ фиристодани хабару видеоҳои муҳиму ҷолиб аз ҳодисаҳои Тоҷикистонро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбони шумо.